тими мунтахаби тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон оид ба санъати муҳорибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ ки дар шаҳри Абудаби Амороти Муттаҳидаи Араб аз санаи 2 то 5 августи соли ҷорӣ баргузор гардид, ширкат варзиданд. 600 варзишгар аз 48 давлати рӯи олам дар чемпионати ҷаҳон сабти ном буданд. Тими таҷмав ба чемпионати ҷаҳон 28 варзишгари номовари кишварро сафарбар намуда буд. беш аз 100 давлати олам мустақиман ҳунарнамоии размкоронро пайгирӣ мекарданд. Украина ва Амрико дар ин чемпионат фаворит ба ҳисоб мерафтанд, чаро ки шумораи варзишгаронашон беш аз 80 нафарро ташкил медод. Аммо ҳунари волои тими таҷмав таваҷҷӯҳи коршиносон ва варзишгарони оламро бештар ҷалб намуд. Рақобатҳои сахт гузашт. Омодагии ҳама дастаҳо дар ин чорабинӣ хеле хуб буд. Онҳо тавонистанд яке аз рақобатҳои хуб нишон диҳанд, ки бисёре давлатҳо пас аз рақобатҳои бачаҳои мо хостанд, ки тамринҳои дастаҷамъии худро аз ин пас дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронанд, дар Душанбе гузаронанд. Варзишгарони мо як нерӯи хуб нишон доданд. ҳамон гунае ки мегӯянд 200 марди ҷангӣ бе аз 100 000. клуби варзишии 55 ҷим камбар дастпарваронашро бо 13 медал, 6 тилло, 3 нуқра ва 4 биринҷӣ истиқбол гирифт. ман қувватов Нуршед бори аввал дар чемпионати ҷаҳон иштирок кардам ва ҷои аввал гирифтам. ман Шодиев Ҷавоҳир дар шаҳри Абудаби чемпионати ҷаҳон баргузор гардид ва ман дар он ҷо иштирок кардам, сазовори ҷои аввал гаштам. ман бо 5 ҳариф рӯбарӯ гаштам ва ман хеле шод ҳастам, ки чемпиони ҷаҳон гаштам. Ташаккур мегӯям ба мураббии худам ва ба акаи Даврон ва ба дастаи таҷмав. ман Ғафур Фабакр тӯли чанд сол мешавад, ки таҳти роҳбарии мураббиям Тусуну Бахтиёр машқварзӣ мекунам ва ман имрӯз дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда дар он ҷо маро 5 ҳариф интизор буд, ки ман 4 таи онро мағлуб карда дар як таи он шикаст хӯрдам ва сазовори ҷои сеюм шудам ва ман дилмонда нестам ва зеро ки мусобиқаҳои оянда дар пешанд. ман Искандарзодаи Оқӯб дар чемпионати ҷаҳон, ки дар шаҳри Абудаби баргузор гашт, иштирок карда сазовори ҷои аввал шудам. ман 3 рақиби худро шикаст дода. рақибони ман аз давлатҳои Украина, Озарбойҷон ва Америка буданд. ман Раҳматуллоев Санҷарбек якумин бор дар мусобиқаи ҷаҳон иштирок намудам ва медали тилло сазовор гардам. ман Саили Камолов дар чемпионати ҷаҳон ҷои аввалро ишғол кардам. раҳмат ба падару модарам ва мураббиям, ки маро чунин тарбия карданд. ман дар оянда мехоҳам, ки машқу тамринҳои худро хеле зиёд кунам ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами азизамонро боло бардорам. ман Иқболҷони Иномҷон зодаи шаҳри Ҳисор мебошам. дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Абудаби иштирок намуда сазовори ҷои дуввум гаштам. ман Саидзода Муҳаммад дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Абудаби 6 рақиби худро мағлуб карда сазовори ҷои аввал шудам. дар оянда нақша дорем, ки боз ҳам ба ин хели чемпионати ҷаҳон омада ҷойҳои аввалро ишғол намуда ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. тими тоҷикистон миёни қораи осиё зинаи аввалро касб кард. дар ҷаҳон бошад ба зинаи сеюми ифтихорӣ баромад. Украина зинаи аввал ва Амрико поинтар аз он истод кард. 2 моҳ тамринҳои худро дар як рӯз 2 маротиба саҳару бегоҳ, ҳамчунин масъалаи витаминизатсия, фармакология, назорати духтур пурра таъмин карда шуд ва варзишгарони мо тавонистанд, ки дар арсаи байналмилалӣ чунин натиҷаро ноил гарданд. мо ба тими мунтахаб барори комёбӣ таманно дорем.